раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе ҷиҳати танзими роҳҳои автомобилгарди пойтахт, ҳамлу нақли мусофирон, ҳаракати бехатари ҳамаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ ба таври ҳамешагӣ рейду амалиётҳои санҷишӣ доир намуда, ронандагони қонуншиканро муайян ва ба ҷавобгарӣ ҷалб менамоянд. махсусан баргузории амалиёти шартии тартиботи шабона ки дар кӯчаҳои марказии шаҳри душанбе ва назди ошхонаву тарабхонаҳо дар қисмати шабона баргузор гардид, то андозаи пеши роҳи қоидавайронкунӣ ва бо овози баланду гӯшхарош халалдорсозии оромии шаҳрвандон гирифта шуд. вале ҳанӯз ҳам баъзе аз ронандагоне ҳастанд ки тартиботро вайрон намуда бо овози баланди гӯшхарош, бо рақамҳои қайди давлатии бегона, бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва ҳатто пурра бо плёнкаи сиёҳ рӯйпош намудани қисмати пеши автомашина ба истилои ҷавонон напавал воситаи нақлиёти худро идора мекунанд ки милитсияи шаҳри душанбе бо баргузории чунин чорабиниҳои профилактикӣ ин қабил қонуншиканҳоро муайян намуд. аз ҷумла зимни баргузории амалиёти мазкур дар марҳилаи навбатӣ танҳо дар як шаб аз соати 20 то 23 маҷмуан 76 қоида вайронкунии дағалиро аз қабили 19 ҳолати беиҷозатномаи сиёҳшиша идора намудани воситаҳои нақлиёт, 7 ҳолати бо рақамҳои қайди давлатии бегона идора намуданд, 3 ҳолати насби таҷҳизоти садодиҳанда бо садои гӯшхарош. як далели дар ҳолати мастӣ идора намудани автомашина, 3 ҳолати берақами давлатӣ гашту гузор намудан ва 43 қоида вайронкунии дигар дар самтҳои таваққуфи дуру дароз дар қатори дуюму сеюми роҳи мошингард, гузоштани автомашина дар роҳравҳои барои пиёдагардон пешбинӣ шуда ошкор гардида, автомашинаҳо то бартараф намудани камбудӣ ба ҷаримагоҳи муваққатии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри душанбе дастрас шуданд. ҳолати нигаронкунандае ки дар ҷараёни амалиёти мазкур ошкор гардид, ин ба пуррагӣ бо плёнкаи сиёҳ рӯйпӯш намудани қисмати пеши оинаи автомашина ба истилои ҷавонон напавал мебошад ки ин амал аз як ҷиҳат дидашавандагиро ҳангоми идора намудани воситаи нақлиёт дар вақти шабона халалдор созад, аз ҷониби дигар боиси ба миён омадани садамаҳои нохуши нақлиётӣ мегардад. дар ҷараёни ин амалиёт таваҷҷӯҳи махсус ҷиҳати муайянсозии ин намуд қоида вайронкунӣ равона карда шуд. гарчанде мувофиқи қонунгузорӣ барои беиҷозатномаи сиёҳшиша идора намудани воситаи нақлиёт ҷазои маъмурӣ вазнин гардида бошад, ҳам ҳамоно баъзе аз шаҳрвандон махсусан ронандагони ҷавоне ҳастанд ки маҳз ба хотири худнамоӣ ба ин қонуншиканӣ даст мезананд. аз ҷумла ронандагони автомашинаҳои тамғаи Range Rover рақами транзитияш S7224E07 шаҳрванд Саидов Суҳайлӣ, тоҷири хариду фурӯши автомашина, Мерседес рақами давлатияш 1818 VV01 шаҳрванд Азамзода Абдулло, тоҷири хариду фурӯши автомашина, Ford Mustang бо рақами давлатӣ 1966 GG01 шаҳрванд Шарифов Бахтовар, донишҷӯи соли сеюми факултаи гумруки донишгоҳи давлатии Москва, бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва ҳатто қисмати пеши оинаи автомашинаи худро ба пуррагӣ сиёҳ намуда дар кӯчаҳои шаҳри Душанбе ба сайру гашт машғул буданд ки аз ҷониби гурӯҳҳои рейдии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе боздошту муайян ва нисбаташон протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда, ҳолатҳои қоида вайронкунӣ ба пуррагӣ бартараф карда шуданд. машина Range Rover ки шош планировка буд, разия надошт. Ира рости гап харида будем, аммо хеле буд. ман бо ҳамин автомашинаи худам дар шаҳри кӯчаҳои шаҳри Душанбе сайру гашт мекардам ва автомашинаи ман оинаи пешаш, лабҳои пешаш пурра планировка буд, напавал буд ва кормандо ва бо номерҳои бегона сайру гашт мекардам ва кормандои додраси давлатии автомобилӣ маро дастгир карда ба ҷаримагоҳ оварданд. автомашинаи Ford Mustang ба рақами бегона капидан 1342 ба 36 ҳайр фикр накарда кардем кора. дар ин самт ҳолати нигаронкунандаи дигаре ки дар ҷараёни амалиёти мазкур муайян гардид, дар хиёбони Рӯдакӣ, шоҳроҳи марказии пойтахт бо садои баланди гӯшхарош идора намудани воситаҳои нақлиёт ва таваққуфи автомашинаҳо дар қатори якуму дуюми роҳ аз ҷониби ҷавонон аст ки ин амали номатлуби онҳо боиси коста гардидани симои пойтахт мебошад. аз ҷумла ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес Benz рақами қайди давлатияш 1994 UQ01 шаҳрванд Хоҷаев Муҳаммад Ёсин, соҳибкори фурӯши қисмҳои эҳтиётии автомашина, ронандаи автомашинаи тамғаи Мерседес S-класс рақами давлатияш 2222 BO01 Юсупов Аҳмад, автомашинаи худро дар хиёбони марказӣ бо овози баланди гӯшхарош идора мекарданд ки дар ҷараёни баргузории амалиёт боздошт шуданд. ман соҳиби ин мошин аз сабаби овозаш баланд ва шаҳрвандон халал мерасонад, ба ҳамон хотир маро дар шаҳри Душанбе манъ карданд. хатогии худро фаҳмидам,
خطاگی خود را اصلاح میکنم دیگر تکرار نمیشود. کارمندان بازرسی برای شما رو بازداشت کردن؟ برای همین آواز بلند گوشخراش در همین میاسا کمبینه دستگیر کردن، یعنی برای آواز گوشخراش. یک خلا میگویند که برای از حساب موتور کلان بودنش همین آواز را میبرد. این دروغ است. همین در گلوشتلاشون هم خیلی زسلونکا نستد که یعنی میزنن، از حساب همین آواز بلند میبرد. зимни санҷиш муайян гардид ки ин падидаи номатлуб бо мақсади худнамоӣ дар байни ҷавонон ба истилоҳ муд шуда ҳар кадоме бо ин роҳ мехоҳанд бартарияти худро нисбат ба дигарон намоиш диҳанд. дар натиҷаи ташхиси техникӣ муайян гардид ки ин тоифа ронандагон дар қисми дудбарои автомошина дастгоҳҳои иловагӣ насб намуданд. дар баъзеи дигар автомошинаҳо дастгоҳҳои танзимкунандаи садои автомошина ба истилоҳ катализатор гирифта шуда бо чунин амал тартиботу оромии шаҳрвандон халалдор карда мешавад. بعد از جریمه‌بندی اشیای حقوق ویرانکنی مأموری همچون دلیل شیعی مصادره کرده شدند. اینچنین ضمن عملیات مذکور آشکار کرده شد که رانندگان автомошинаҳои тамғаи BMW рақами қайди давлатиаш 0404 SS01 Турсунов Алишер соҳибкор роҳбари тарабхонаи Яккасарой, Toyota Highlander рақами қайди транзитии E4261 E01 Наимов Далер тоҷири хариду фурӯши автомошина дар воситаҳои нақлиёти худ рақамҳои қайди давлатии бегунаро насб намуда бо ин амалашон талаботи моддаи 313 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистонро вайрон намуданд. қобили зикр аст ки соли ҷорӣ таҷдиди чорабиниҳои муҳими сатҳи байналмилалӣ ва ташрифи меҳмонони олиқадр ба ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан ба шаҳри Душанбе ба нақша гирифта шудааст ки аз ҳар як шаҳрванд махсусан ронандагони воситаҳои нақлиёт риояи ҳатмӣ ва ҳамаҷонибаи қоидаҳои ҳаракатдарро талаб карда мешавад. ҳолатҳои мазкур ҳар яки моро водор месозад ки нисбат ба амалу кирдорҳои номатлуб ва халалдоркунандаи тартиботу оромии шаҳрвандон ва фарҳангу маданияти шаҳрдорӣ бетараф набуда ҷиҳати бартараф ва ислоҳи онҳо саҳми худро гузорем.